Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони YouTube канали мо Насим ТЖ, мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми хонахар. Дӯстони азиз, имрӯз 5 феврали соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 115 сомония мебошад. Касоне ки хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, ягон техника, аппарат, хулоса ягон чиз дошта бошед бо рекламага ё ки фурӯхтан, ҳатман дар WhatsApp мо 911 32 43 44 хулоса суратоша ё ки видеоша қатъи маълумотҳои пурраш роя кинед. Иншоалло ки реклама карда хонаҳои шумо дӯстони азиз дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Раҳмати калом барои дастгиритон. Иншоалло ки беҳтарин навошага ба ҳаматона махкул мешавад. ва аз куҷо ки хона ё ки замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар бинависед. ба шуморо кофта пешниҳоди шумо мегардонем. лайкҳоро бизем ба хотири миннатҳои мо ҳатман дар канал подписатсия кунед. ва дӯстони азиз ногуфта намонад ки мо телеграм канал кушодаги ҳастем. Силка дар таги комментар мондаги ҳатман бидорен подписатсия кунед. раҳмати калон, зинда бошен. ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, касоне ки бидодҳои арзон кофтеса бошад, яъне ки авиакассаи арзон, марҳамат мо ба шумо ширкати бодарон тавсия медиҳем, ширкати Ҳоҷи Аҳаддин ҳастае ки дар ин соҳа 10 сола таҷрибаи корӣ дорад. компания боваридор ҳастае. дӯстони азиз, метавонед ба дили пур билетро харидорӣ кунед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ салом расонед. дӯстон, рақамҳои WhatsApp дар экранҳои шумо, марҳамат метавонед муроҷиат кунед. ба ҳаматон роҳи сафед, худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. як акамон замин доштагӣ будааст, яъне ки замин дорад барои иҷорара. 5 гектар замини обӣ аст. дӯстони азиз, 5 гектар замин барои кишту кор. беҳтарин ҷо мебошад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Орион, деҳаи Халқаруд. нархаш гуфтагия бодори азиз ки бо маслиҳат мебошад. касоне ки деҳқон бошад, мисол гандум коридан я беғайри шолӣ, ҳамаи одамода яъне ки замин барои иҷора дода мешавад. одамое ки мегӯяд ки бодори азиз, одамое ки шолӣ мекунанд, илтимос беҳуда занг назанед. рақамҳои WhatsApp 901 29 41 41 қади рақамҳои дастӣ мондагӣ, марҳамат метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. ба як акара хона дар Корай аз ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки аз Калхозобод, аз ноҳияи Дӯсти Ҷиликул, аз Лоутӣ, аз тарафҳои Совхози Москва, аз Чапаев хона дар Корай гуфтагия. дӯстони азиз, хулоса 4 дар хона бошад ва замин аз 8 сотиқ замин боло бошад. замин дар Корай гуфтагия. то 350 ҳазор сомона харида метавонад гуфтагия. дӯстони азиз, зурш то 350 ҳазор сомона мерасад. аз Калхозобод, аз Ҷиликул, аз Лоутӣ, аз Чапаев, аз ҳамин 4 ноҳия гуфтагия. дӯстони азиз ки яъне ки хона мехарам. рақамҳои WhatsApp 977 146 38 94 қади ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, аз номи сомонаи мо Насим ТЖ ҳатман салом расонед. ва дӯстон, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ, яъне ки дар пешина номаш Ҷиликул ҳастай, Совхози Москва, тарафҳои Отайноқда қарор дорад. хона аз 5 дар хона иборат буда. дӯстони азиз, дар 8 сотиқ замин ҷойгир шудааст. боз гуфтагия ки 5 дар хонаи дигар фундаменташ рехтагӣ тайёрай. фундаменташ 1 метр баландиш ҳастай. 5 дар хона. дӯстони азиз, хонаҳо гуфтагия ки ду хонааш 6.5 ба 3 мебошад, ду хонаи дигараш 5 ба 3, як хонаи дигараш 4.5 ба 2.5 аст. дӯстони азиз, гирду атрофаш маҳкам, нархша 400 ҳазор сомониш мега. боз иншоалло ки муомилаи хуб дорад. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. аз 1 километр дуртар гуфтагия. дӯстони азиз ки мисол мактаб, магазин, масҷид, балниса, метрон, хулоса ҳамаи чиз дорад. 1 километр дуртар ҳамаи шароиташ ҳастанд. ва дӯстони азиз, нашоди оби светиш мушкилӣ нест. обаш аз качалка мебошад. марҳамат метавонед дар рақамҳоро экран буда занг бизанед ва аз номи сомонаи мо Насим ТЖ ҳатман салом расонед. раҳмати калон барои дастгиритон.
дӯстони азиз, эълони навбатиамон квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат назди бозорчаи Гулистон, кӯчаи Хӯросон 12. Духонагаҳ 70 квадратни метрай, доми 8 этажа, яъне ки хонаи имрӯзамон дар 6-ум этаж қарор дорад. Нарша 290 000 сомониш мегӯяд. Дар наздикиаш мактаб, магазин, балнитса, садик, хулоса ҳамаи чиз дорад. Дар наздикиаш бозорча ҳастай. Нархиш 290 000 сомонӣ. Рақамҳои ватсапаш +7 929 664 75 75. яъне ки дӯстони азиз, дизайни хона инами хел мешавад. Марҳамат, метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшии ягон техника, мошин, замин доштагӣ бошед барои реклама кардан ё фурӯхтан, марҳамат дар ватсапи мо 911 32 43 44 хулоса суратоша ё ки видеош карда роя кунед. қатъи маълумотои пурраш реклама карда фурӯхта медиҳем. Срочно успеҳ кунед дӯстони азиз, ки як ҳафтаина рекламаро аксия кардагем, яъне ки бо нархи арзон рекламаш мекунем. Марҳамат, дар ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар ноҳияи Лахш, деҳаи Чоргул. Ду хонаи временка дорад, 12 сотиқ замина. Дӯстони азиз, хулоса хона дар ҳолати миёна мебошад. Гуфтагие ки кришаш якпараш, яъне ки тунукҳош хестагӣ ҳастанд. Ҳамуро ремонт мекунӣ. 12 сотиқ заминаи. Дидесен дӯстони азиз, ки дар наздикиаш свет ҳам дорад. 100 метр дуртар обам ҳастай. ҳамсоё зиндаги кардесанд. Нарша 20 000 сомониш мегӯяд. ҳуҷҷат надорад, гуфтаги борадаи азиз. хулоса 20 000 сомониш мегӯяд, боз савдои хуб мешавад. рақамҳои ватсапаш 93 740 60 77 қади. метавонед ба ҳамаи рақам муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. Марҳамат дӯстон. марҳамат дӯстони азиз, якта хонаи беҳтарин ҳастай бо нархи дастрас, яъне ки аз шаҳри Бохтар, ноҳияи Кушониён, пеши аэропорта қарор дорад. Хонара бо диққат тамошо кунед, чӣ хеле хона хушукадагиай. 4 дар хона ҳастай ва дар 7 сотиқ замин ҷойгир шудааст. Обу свет постоянӣ ҳастай. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%. хулоса дӯстони азиз, нами баракат ки дидесен, ошхонаву аловхона ҳамаи чӣ баня кухнӣ ҳамаи чӣ дорад. Обу свет мушкилӣ нест, гуфтагие ина марҳамат. хонара дарун шаб бо диққат тамошо кунед. маъқултон кушид, метавонед занг бизанед. хулоса дӯстони азиз, фақат медорой зиндагӣ мекунӣ. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% ҳастанд. нархи хонара 430 000 сомониш мегӯяд. 4 дар хонаи калон-калони 6 метра қади бигем. марҳамат, метавонед дар рақамҳои рӯи экран буда 919 21 92 40 қади ватсап дорад дӯстони азиз, ва рақамҳои дастиш 205 92 92 40 қади. метавонед ба ҳамаи рақамҳо муроҷиат кунед. хулоса дӯстони азиз, хонаи беҳтарин, касоне ки бихараша иншоалло ки пушайбон намешавад. 430 000 сомониш мегӯяд. 4 дар хона 7 сотиқ заминай. аз номи сомонаи мо Насим Деҷа ҳатман салом расонед. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ. 4 дар хона ҳастай ва дар 5 сотиқ замин ҷойгир шудааст. нархи хонара 200 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, хулоса баняи дарунӣ дорад. хона бо сенблок ба қади бардоштагӣ ҳастай. ина марҳамат, калидоша бо диққат тамошо кунед. маъқултон кушид, метавонед дар рақамҳои 402 08 08 15 қади метавонед ҳатман муроҷиат кунед.
خلاصه دوستان عزیز خانه را با دقت تماشا کنید، معقولتون کشید میتوانید زنگ بزنید. اگر شما چنین خانه‌های فروشی یگان تکنیک اپرات داشته باشید با ما مراجعه کنید، ما رکلام کرده فروخته میدیم. لایک ها را بزنید، به خاطر مینت ما حتما در کانال подписаться کنید. رحمت کلام برای دستگیریتان. دوستان عزیز هشتمین اعلانمان خانه فروشی است قرار دارد در ناحیه مسجد شهرک بوستون 3 در خانه هست و در 2 سوتیق زمین جایگیر شده است. خانه گفتگی دوستان که خانه برگ می باشد، نقش 215,000 سومونش میگه. بسیاری از подписчикон می‌نویسند که اگر نسیم چی بود مثلا از شهر خوجان از لیلنبو تا از طرفو مثلا با نوار نمیگیره. این مرحمت از ناحیه مسجد یعنی که با نوار گرفتیم. خانه بهترین ریمونت‌های خوب. رقم ها برای تماس 927 51 73 73 خیلی به همین رقم میتونید مراجعه کنید. و دوستان این آخرین خانه فروشی است در نوار امروزه. خانه فروشی در ناحیه رودکی دهه حسن آباد 4 در خانه و 6 سوتیق زمین جایگیر شده است. خانه گفتگی که ریمونت های خوب کردگی هستند. نرخ 250,000 سومانش میگه. رقم برای تماس 903 88 66 11 خیلی به همین رقم میتونید مراجعه کنید. و دوستان در همینجا نواری ما با آخر هستید. کسانی که تلگرام داشته باشید حتما از اون خواهش میکنم بدرین در تلگرام کانال ما подписаться کنید. رحمت کلام برای دستگیریتان. زنده و سربلند و خاناباد باشید. خداوند نگهبان باشد. دوستان عزیز خیر تا نوار آینده زنده باشید.